баъзе ҷавонҳо баъзе гурӯҳҳои аҳолӣ хусусан муҳоҷирони меҳнатӣ ба алави хабару иттилооте ки дар шабакаҳои интернетиву масалан шабакаҳои иҷтимоӣ ба таври васеъ гурӯҳҳои зиёд манфиатҷӯёна ҳадафмандона паҳн мекунанд масалан дуруст ва дақиқ сарфаҳм намераванд як хабарро мехонад ҳатто масалан паҳлӯҳои онро носанҷида ва дурустии он масалан бовар накарда онро мавриди эътимод қарор медиҳанд. Табиист ки чунин ҳолат боиси он мешавад ки онҳо аз ногоҳӣ ба баъзе корҳое даст мезананд ки натиҷаи масалан мавриди фиребу мавриди макри як нафарӣ қарор гирифтан аст. Агар масалан як инсоне ки ҳушёр аст закӣ аст табиист ки пеш аз масалан даст задан ба ин амал ҳамон хабари хондаи худро масалан мавриди ташхис қарор медиҳад. аз чанд сарчашмаҳо меомӯзад ки то куҷо ҳамин хабар масалан далел дорад ва то куҷо коре ки ҳамин нафар мекунад барои ӯ ё барои миллаташ метавонад ки боиси пешравӣ шавад. Агар масалан дар бораи таъсири ҳамин кор ба шароити сиёсӣ ва иқтисодии Тоҷикистон бигирем, табиист ки як кори табиӣ маъмулӣ аст. Масалан Тоҷикистон бо ҳамон раванде ки имрӯз ҳаст пеш меравад, аммо баъзе гурӯҳҳое ҳастанд ки аз баъзе боздоштҳо аз баъзе ҳодисаҳое ки масалан дар дораи қонунгузорӣ сурат мегиранд ҳангома месозанд, мехоҳанд ки мардумро як нафар эътирозгар нишон диҳанд ё ки аз ҳамин ҳодиса масалан як холҳои сиёсӣ ба даст оваранд.